баъд аз оне ки аз шавҳарам ҷудо шудам, наметавонам ба ягон марди дигар бовар кунам. ҳамаи мардо якхелаанд. ҳама хел саволҳо якчанд зан ба ман доданд. Чаро чунин мешавад? Пош хӯрдани оила осон нест. барои зан ин хеле мушкил аст. ва дар ҳамин ҷо ин зан гӯем ки психологически травма мегирад, осеби равонӣ, дилаш захмӣ мешавад, бовариҳоашро аз худ медиҳад. барое ки бештари вақт дар ҷомеаи мо ба талоқ, ба пош хӯрдани оила занҳоро гунаҳкор мекунанд. аз ҳамин сабаб ин зан дар худаш беҳад як бори вазнро мегирад ки ман сабаб шудам ки оила вайрон шуд. ва ҳамин бо ҳамин захм меравад ва зиндагиашро давом медиҳад ва наметавонад ба ягон марди дигар эътимод кунад ва фикр мекунад ки ҳамаи мардо якхеланд. вале ин хеле нест. мардои хуб дар ин дунё зиёданд. ва роҳи ҳалаш ин аст ки ин зан бояд ки аввал ба худаш бовар кунад. аввал рӯи самооценкаи худаш кор кунад. он вақте ки ӯ ба худаш бовар кард, дар худаш бовар дошт, ба дигаронам бовар карданро ёд мегирад. барои ҳамин бонои азиз, агар ту дар ин ҳолат қарор дорӣ ки дигар ба ягон мард бовар надорӣ, ман туро ба клуби занонаи худам даъват мекунам ки дар давоми 2 моҳ дар он ҷо ту як зане мешавӣ ки бо самооценкаи хуб, бо боварӣ ба худ ва як зане ки воқеан метавонад дубора як ҳаёти хушбахтонаи худашро бисозад. агар барои ту ҳам ин ҷолиб аст, ба зери ин видео плюс гузор, ман ҳамаи маълумотро бароят мефиристам. лайк ва подпискаро фаромӯш накун.